оғоз мекунем аллоха. гурӯҳе аз дӯстону шиносон, ҳадди ақал одамоне ки якдигарро хуб мешиносанд, мехостанд рухсатии кӯтоҳашонро дар кӯҳистон гузаронанд. барои ҳамин як гурӯҳи муттаҳид ва омода ҳамроҳ ба Непал омаданд, то ба қуллаи Меро бароянд. сайёҳат аз ҳамин ҷо оғоз меёбад. мо як рӯз пеш ба Катманду расидем. зуд шинос шуда дастаи қавӣ гаштем. ҳарчанд ҳар кадом аз мо нафарони гуногун аст, аммо якдигарро пурра мекунанд. таҷрибаи кӯҳнавардии иштирокчиён низ якъяла нест. бархе бори аввал ба чунин баландӣ мебароянд. дигарон бошанд аллакай ба қуллаҳои аз Меро ҳам баландтар рафта буданд. Масалан ба Аконкагуа. қариб ҳамаи иштирокчиён ба ҷуз бародарони Шопенов дар рӯйхати кӯҳнавардиҳояшон тақрибан баландтар аз 7000 метр доранд. яъне 6962 метр, андаке камтар аз 7000. аз ин рӯ мегӯям ки таҷрибаи бачаҳо хуб аст, махсусан таҷрибаи баландкӯҳиашон. ман фикр мекунам ки ин арзишҳо ва чизҳое ҳастанд ки бояд дар тӯли тамоми умр ба ту кӯмак расонанд, то аз нуқтаи назари дарки ҳаёт чун кӯдак бимонӣ. аммо аз нуқтаи назари бартараф кардани мушкилиҳо ва озмоишҳо ҳикмат ва дониш ба даст орӣ. ҳамаи одамони дунё барои хушбахтӣ зиндагӣ мекунанд, то ҳадди имкон муҳаббат додан. ҳамин аст моҳияти зиндагӣ. рӯҳияи гурӯҳ бояд устувор бошад. бар асоси пешгӯие ки барои рӯзҳои наздик то рӯзи фатҳи қулла дидем, ҳар рӯз барф аст, ҳар рӯз барфи хеле зиёд. ҳозир мо ба ҳавопаймо савор мешавем. ту ба Непал меоӣ, пойтахти кӯҳҳои ҷаҳон, пойтахти кӯҳнавардӣ. мо ин фазоро аллакай эҳсос карда истодаем. мавсим оғоз шудааст. ҳавопаймоҳои зиёд меоянд. гурӯҳҳои зиёде мехоҳанд дар ин кӯҳҳои баланд сайёҳат кунанд. ин табиатро бинанд. бо дастаҳояшон биёянд ва ҳамон санҷишҳоеро гузаранд, ки ҳамаи мо дар кӯдакӣ аз сар мегузарондем. ҳамаи мо ҳамин тавр калон шудаем. омӯхтан, эҳтиром кардан, дӯст доштан, масъулият эҳсос кардан, аз аввалин санҷишҳо гузаштан. гӯё кӯҳҳо ҳамон кӯдакии абадӣ барои касонеанд, ки мехоҳанд ҷавон бимонанд. мо ба Лукло омадем. баландӣ 2080 метр аз сатҳи баҳр. дар ҳамин ҷо яке аз хатарноктарин фурудгоҳҳои ҷаҳон ҷойгир аст. дарозии роҳи фуруди парвоз ҳамагӣ 520 метр мебошад ва агар диққат диҳед, ин роҳ андаке нишеб аст ва дараҷаи нишебӣ тақрибан 12 дараҷа мебошад. ин нишебӣ барои он сохта шудааст, ки ҳавопаймо ҳангоми нишастан битавонад пеш аз расидан ба доманаи кӯҳ бо суръат боз истад. ҳангоми парвоз бошад баръакс. ҳавопаймо аз боло ба поён ҳаракат карда барои парвоз суръат мегирад, зеро баъдаш ҷарӣ бузург аст. хулоса фурудгоҳи ҷолибу ғайриоддӣ. ба ин ҷо расидем. ҳаво бад нест. ҷуздонҳоямонро интизорем. онҳоро бо парвози дигар ҳавопаймо бояд биёрад. байни муваффақ будани инсон ва кӯҳнавардӣ робитаи мустақим нест. яъне дар кӯҳҳо одамони зиёде ҳастанд, ки танҳо барои худи кӯҳ меоянд, барои романтика. фарқ надорад боркаш бошад, фаррош, қосид ва ё соҳибкор. одамон аз қишрҳои гуногун, касбу кори гуногун ва сатҳи даромади гуногун ба кӯҳ меоянд. гӯё худи кӯҳҳо баъзе одамонро ба сӯи худ мекашанд.
эҳсос мешавад, ки гӯё дар ин ҷо дар ҳаво аз рангинкамон дида бештар ранг мавҷуд аст. ҳамаи чиз рангорангу зинда. эҳсоси хушбахтӣ ва лаззат мекунӣ. ман танҳо роҳ меравам ва дар ҳамин лаҳза аллакай хушбахтам. намедонам чӣ хел фаҳмонам, мисли як кӯдаки содда. ин ҷо он қадар хубу бароҳат аст ва ростӣ калимаи мувофиқ ёфтан душвор. баландии тақрибан 3500 метр аз сатҳи баҳр. Деҳаи Читанго. Никита аз ман хост, ки дар бораи ин ҷо каме нақл кунам. Лекин чиам нақл кунам? 3 хона, ки дутояш барои сайёҳонанд. Хулоса Париж нест. Сайру гашти калон ин ҷо ташкил карда намешавад. Вале бо вуҷуди он, ки Париж нест, ба назари ман ҳатто дар чунин ҳаво ин ҷо зеботар аст. барои ман кӯҳҳо дар зиндагӣ диди дигар мекушоянд ба ҳадафҳое, ки бо онҳо пеш меравӣ. ҳангоми роҳ рафтан ҳатман дар бораи чизҳои бузург фикр мекунӣ. муҳимтарин ва азизтаринҳо. чӣ гуна зиндагӣ кардан мехоҳӣ? чӣ сохтан мехоҳӣ? чӣ нишоне аз худ гузоштан? аз муносибатҳо дар оила сар карда бо дӯстону дар кор то меросе, ки мехоҳӣ пас гузорӣ. непал дар ин масъала бисёр кӯмак мекунад, зеро ҳам баландӣ ва ҳам умқи маънавӣ дар ин ҷо хеле қавист. мо ба сӯи қулла роҳ дорем, вале фикр мекунам, ки ин ҷо ҳар кас қуллаи худро дар дарун, дар дилу андешаи худ хоҳад дошт. ин ҳолате, ки сайру сайёҳат медиҳанд, барои ман ҳамеша қувваро чанд баробар зиёд мекунад, нерӯи дохилиро. вақте бармегардам, ин ҳиссиёт маро барои 3 моҳ ва ё ним сол ҳамроҳӣ мекунад. соли 2018 непал барои ман офтобӣ буд. як қатра борон не, танҳо буддо, дин, кӯҳҳо, як ҷаззобияти нодир. ин дафъа ҳам ҳамонро интизор доштам. аммо ба ҷояш борони сард, шамол ва дарди сар гирифтам. ҳолам бисёр бад буд, хеле нохуш. аммо бовар доштам, ки мо ба мақсад мерасем. барои ман кӯҳҳо ин пеш аз ҳама дидгоҳ аст. баландӣ, ирода, рӯҳ, кашфи нерӯи ботинӣ, фикрҳо, хоҳиши зиндагӣ кардан, офаридан ва дӯст доштан. вақте ба ҳадди хастагии шадид мерасӣ, вақте дигар қувва намемонад ва ҳеҷ чиз намехоҳӣ, дар дил мегӯӣ ҳамааш тамом, шояд ин охирин маротиба дар кӯҳҳо будан бошад. аммо баъд ин ҳолат мегузарад ва ман мефаҳмам, ки ҳатман боз пас аз ин кӯҳҳо ва ҳамин воқеаро мехоҳам. ҳамин санҷишҳоро, ҳамин дӯстиро, ҳамин лаҳзаҳои ғайриинтизору шӯхиҳоро. деҳа, агар ҳамин тавр номидан мумкин бошад, барои сайёҳон сохта шудааст. онро туликхара меноманд ва дар баландии 4250 метр ҷойгир мебошад. барои расидан ба туликхара бояд аз ағбаи чатрала ё затрала гузарем. номашро ҳар хел мегӯянд. баландияш тақрибан 4600-4700 метр аз сатҳи баҳр аст. Американский морской котик выглядишь. Не как тюлень. азбаски мо дар моҳи сентябр ба роҳ баромадем, ҳар рӯз борон меборид, ҳар рӯз ҳаво намнок буд. ҳавои беҳтарин, борони хеле зиёд, тавре ки мо мехостем. ростӣ тақдир маро ба чунин ҳолате омода накарда буд. манзараҳое ки бояд дар тӯли роҳ медидем қариб ки набуданд, аммо ин ба ҳар сурат ҷозибаи масирро аз байн набурд. баръакс, ба назари ман дар баъзе ҷойҳо боз ҳам бештар ҷолибиятро илова кард, хусусан он вақтҳо, ки аз минтақаи ҷангал мегузаштем. он ҷо як ҷаззобияти тамоман дигаргуна буд. ман онро равшан эҳсос мекардам ва бовар дорам
беҳтарин бачаҳо. ман ҳар дафъа дар баландӣ худро беҳтар ҳис мекунам. ин дафъа намедонам чӣ хел шуд. ман танҳо роҳ мерафтам ва гӯё дар ҳолати мулоҳиза будам. доимо худро дар ҳолате меёфтам ки аз ҳамин лаҳза лаззат мебарам, на аз он ки як рӯз ба хула мерасам, балки маҳз аз ана ҳамин ҳозир. барои ҳамин ҳатто зери борон ҳам роҳ мерафтам ва лаззат мебурдам. вақте дар ҷангал будем, туман буду ҳеҷ чиз дида намешуд. дар ҳамин ҳол ҳам ҳатто шӯхӣ мекардем, ки гӯё фатҳ мисли як сайругашти содда бошад, вале ман роҳ рафта лаззат мебурдам. аз бӯйҳо, аз овози ҳашароте ки дар гирду атроф буданд, ҳамааш як олами зинда буд. ин кор барои чӣ лозим аст? ба назари ман пеш аз ҳама барои он ки инсон худро бишносад. зеро кӯҳҳо муҳити хеле шадиданд, ҳатто зиёдтар аз ин. дар чунин шароит ту на танҳо барои нафарони атрофи худ дар гурӯҳ кушода мешавӣ, балки пеш аз ҳама барои худат. ҳамаи заъфҳоят рӯи об мебароянд, ҳамчунин нерӯи ботиният ҳам ошкор мешавад. ҳамон нерӯе ки баъд метавонӣ онро рушд диҳӣ ва ё ба он такя намоӣ. дар кӯҳҳо хислат ва ё умуман мавҷудияти он равшан зоҳир мешавад. дар кӯҳҳо иродаи пирӯзӣ пайдо мегардад. аммо мо қуллаҳоро фатҳ намекунем, мо худамонро фатҳ мекунем. ҳатто бештар бо худ мубориза мебарем бо заъфҳои худ ва маҳз дар ҳамин мубориза хислати инсон ошкор мешавад. яъне савол дар он аст ки то чӣ андоза ту метавонӣ ин душвориҳо, нороҳатиҳо ва набудани роҳатиро паси сар кунӣ. албатта сол ба сол баромадан ба кӯҳҳо аз ҷиҳати шароит бароҳаттар мешавад. пойгоҳҳо, таҷҳизотҳо беҳтар мегарданд, аммо бо вуҷуди ин ҳаргиз баробар нест ба он ки аз кор баргашта рӯи диван нишинӣ ва телевизор тамошо кунӣ. инҷо албатта баромадан аз минтақаи роҳат аст, ҳарчанд ин ибора бисёр такроршуда ҳам бошад. вақте ба ин кӯҳҳои азим, ба абрҳои бузург ва ба ин фазои беканор менигарӣ, мефаҳмӣ ки ин абадият аст ва корҳои ба назарат хурди ту агар ба онҳо ҳам бо диди абадият муносибат кунӣ, шояд тавонӣ ба одамоне ки ба худ бовар надоранд эътимод бахшӣ, ба худ, ба роҳбарии худ, ба роҳи вижаи зиндагии худ то хушбахт бошанд. имрӯз тақрибан 5-6 соат роҳи пиёда дорем. дар роҳ як дайр ҳам мешавад. мо ба баландии 4200-4250 метр аз сатҳи баҳр мебароем. дар ин баландӣ аллакай будем, бинобар ин имрӯз осонтар хоҳад гузашт. мо пешгӯии вазъи ҳаворо дар Mountain Forecast дидем. тамоми рӯзҳо борон ва дар қулла барф нишон дода шудааст. ман аз Вова пурсидам, шояд мавсим нест, шояд натавонем бароем. ӯ ҳатто зиёд фикрам накард, гӯё ин суханамро ҳатто аҳамияте ҳам надод ва гуфт ҳамааш хуб мешавад, мебароем. ман дар дил фикр мекардам, шамол мешавад ё не, барф шояд шавад, аммо Котлеар гуфт мебароем ва ман фаҳмидам ки бо Котлеар ба кӯҳ набаромада намешавад, ҳеҷ гоҳ дигар хел ҳам намешавад. Владимир Котлеар барои ман як кашфи бузург аст, шахси пурмасъулият. ҷавон аст, вале таҷрибаи зиёд дорад. вақте дӯсти ман Андрей Падалян маро ба кӯҳҳо овард, он вақт ширкати ҳафткулла буд ва ҳоло ҳам ҳаст. ҳама якдилона мегуфтанд, агар ба ҷое рафтанӣ бошӣ ва хеле тарс дошта бошӣ, агар кӯҳ хатарнок бошад, агар бори аввал бошад ва ба худ бовар надошта бошӣ, ба назди Котлеар рав. агар Котлеар роҳбар бошад, ҳатман ба қулла мерасӣ. баландӣ 5150 метр аз сатҳи баҳр. имрӯз мо барои мутобиқшавӣ мебароем, то дар баландии бештар худро беҳтар ҳис кунем. баромадҳои мутобиқшавӣ бисёр муҳиманд. ин қисми асосии одат кардан ба шароити баландкӯҳ аст.
кӯҳҳои 6500 метрӣ ҳеҷ гоҳ осон намешаванд, новобаста аз оне ки кӯҳҳои осон ном доранд. Ман пешакӣ хонда будам ки манзара хуб аст. 5 қуллаи 8000 метраи ҳимолой дида мешаванд, аз ҷумла Эверест ҳам, вале тасаввур карданаш хеле душвор буд ки ин чӣ гуна бошад. ҳоло мо тамоми қисми сайёҳати кӯҳии масир ва барномаи мутобиқшавиро пурра гузаштем. Танҳо баромадан ба қуллаи Меро боқӣ мондааст. Имрӯз ба пойгоҳи ниҳоӣ мебароем ва шабона аз он ҷо кӯшиш мекунем ки ба қулла расем. Ин аст қуллаи Меро, ки аз ин ҷо дида мешавад. Рости ҳаво интаи чанд рӯз бароямон бебарор буд. Рӯзҳои намноку туман ва ҳар рӯз боронӣ, вале барои ин мавсим ҳолати оддӣ аст. барои рӯзҳое ки ба мо имкони кӯшиши баромадан ба қуллаи Меро рост меояд, обу ҳаво нисбатан хуб пешбинӣ шудааст. бориш кам, абрнокӣ тағйирёбанда ва ҳам шамоли зиёд нест. аз ҳамин сабаб фикр мекунам ҳамаш хуб мешавад. ва мо тамоми гурӯҳ бо ҳам ба қулла мебароем ва сиҳату саломат ба назди дӯстону наздикони худ бармегардем. Залезь на гору. хуб биёед, оҳиста оҳиста ҳаракат мекунем. рости ин кӯҳ ба ман нисбатан вазнин намуд. осон нест, айнан ҳамон тавре ки интизор будам. барф бисёр аст ва гузаштанаш сабук нест. ҳарчанд расман кӯҳи нисбатан осон ҳисоб мешавад, аммо туро маҷбур мекунад ки ҷиддӣ заҳмат кашӣ ва бо худат кор кунӣ. инҷо қуллае ки мо ба сӯяш равонем боз шуд. қуллаи Меро. ин яке аз баландтарин кӯҳҳои ҳимолой аст. он нуқтаи хурде ки дар дур дида мешавад, қуллаи марказии Меро мебошад. ва дар охир фикри шахсии ман, ба кӯҳҳо бояд рафт то бештар дӯст доштан ва қадр кардани зебоии ин ҷаҳонро омӯзем. ман бовар дорам ки ҳар инсон вазифадор аст табиатро дӯст дорад ва эҳтиром кунад. табиати зинда дар дунёи мо рӯз ба рӯз камтар мешавад. ҷои онро ҳар гуна унсурҳои маснуӣ ва ивазкунандаҳо мегиранд. аммо мо ҳама ҷузъи ҷудонопазири табиатем ва табиат хонаи мост. бубинед, дар дастҳои мо силоҳи хатарноке ҳаст, яхбур, ва дар пойҳоямон ҳам силоҳи хатарнок, кошкӣ. фақат як ёдоварӣ, кошкиҳо дар рӯи яхи сахт кор намекунанд. агар онҳоро ба паҳлӯ ё пошна гузорӣ, ё бояд ҳамаи дандонаҳояш кор кунанд, ё танҳо дандонҳои пеш. паҳлӯ ё пошна дар рӯяи яхи сахт нигоҳ намедоранд. ҳамин ки бори баданро мегузорӣ, пояд лағжида поён меравад. барои ҳамин агар ях сахт бошад, кошкиро бо тамоми дандонҳо сахт мезанем. агар роҳ бисёр нишеб бошад, бо ду дандонӣ пеш меравем. вале дар қуллаи Меро чунин роҳҳо нахоҳанд буд. ҳоло ҳолат чӣ хел? аъло, аллакай дар хаймаҳо ҷойгир шудем. салом, ҳолатон чӣ хел? салом, аъло бачаҳо, каме хастагӣ ҳаст, вале шукр, дар хайма гарм ва бароҳат ҳастед. берун барф меборад, мо бошем дар гармӣ. нигоҳ кунед, инро шумо ҳеҷ гоҳ куҷои дигаре надидаед. бачаҳо, ана сатҳи бароҳатӣ дар хаймаи ман. Вау! володя, беҳтаринҳо, воқеан беҳтаринҳо. рӯзи аҷоиб. рӯҳияи устуворона дорем. як ҷаҳиши дигар монд. пас аз чанд соат аз ҳамин ҷо баромади шабона ба қулла оғоз мешавад. ин баромад ҳам ҳаяҷонбахш аст, ҳам тантанавӣ ва аз ҳама муҳим. Разлукам слезам идем, схоронив нетерпение. нахустин ҷуфти кӯҳнавардон бо ресмони эҳтиётӣ ба роҳ мебароянд. темба ва никита. дар зеҳни мо ҳадаф ин танҳо қулла аст. аммо ман ҳамеша мегуфтам ва боз ҳам мегӯям, инсон бояд худро чунон танзим кунад ки ҳадаф худи қулла набошад. ҳадаф ба хона баргаштан аст тавассути қулла, яъне ба қулла бароӣ, аз он нерӯ, эҳсос ва таҷриба бигирӣ ва сиҳату саломат ба хона баргардӣ.
рости вақте ба пойгоҳи ниҳоӣ тақрибан 5800 ё 5900 метр аз сатҳи баҳр расидем ва бародару вова даромада гуфт ки Саша худро бад ҳис мекунад. Ман фикр кардам ки ӯ субҳ ба қулла намебарояд. ҳатто аз ин каме дилгир ҳам шудам. фикр мекардам акнун чӣ хел мешавад, чӣ хел меравем. Яке аз ҳамроҳонамон нест, рӯҳият дигар мешавад, хусусан боз дар рӯзи зодрӯзаш. Аммо тасаввур кунед, чӣ қадар ҳайрон шудам вақте соати 12 шаб соатҳо занг задан ва зодрӯзи Саша оғоз шуд. ҳама аз хаймаҳо фарёд задем: Саша, зодрӯз муборак! Оҳиста оҳиста ҷамъ шудем ва ӯ низ аз хайма баромад. ҳамааш хуб буд. дар роҳ ман медидам ки баъзан ҳолаш бад мешуд, хунукӣ ва сардардӣ. аммо даста чӣ қадар бозаковат буд. аз як тараф ба ӯ ҳаққи интихоб медоданд, аз тарафи дигар ҳама чунон дастгирӣ мекарданд ки роҳи дигар намемонд ба ҷуз ба пеш рафтан. ин боз як бори дигар нишон дод ки чӣ қадар одамони қавӣ баъзан дар роҳи зиндагии мо пайдо мешаванд. онҳо ба мо роҳ нишон медиҳанд ва кӯмак мекунанд. бачаҳо, таслим нашавед, ҳеҷ гоҳ таслим нашавед. дар ҳамин лаҳза ту танҳо қавитар мешавӣ. ӯ дастаи моро қавитар кард, воқеан қавитар. ҳама мегуфтанд агар Шопен меравад, пас мо ҳам ҳатман меравем, ба фатҳ дастёб мешавем. зебоӣ. дар теғаи кӯҳ истодаем. аз ин ҷо чоою Эверест лходзе дида мешавад. аз он тараф Макалу, дар дурии Канченҷанга бениҳоят зебо. он лаҳзае ки офтоб дар рӯзи ниҳоӣ баромадан гирифт, дар ёдат ҳаст? ҳама чиз намоён шуд. ман дар шигифт будам. абрҳо поён, қуллаҳо боло ва хеле аҷиб буд ки вова роҳбалади мо ҳамаи ин қуллаҳоро мешинохт. бо ангушт нишон медод: ин Чоёу, ин Канченҷанга, ин Макалу. ман роҳ мерафтаму дар дил такрор мекардам: чӣ қадар аҷиб аст ки ман маҳз ҳозир, маҳз дар ҳамин ҷо бо ҳамин одам ҳастам. баъзан ҳатто мехостам аз хушбахтӣ гирья кунам. бачаҳо дар зебоӣ ҳаракат мекунанд. ниҳоят мо дар қуллаи Меро. дӯстам, табрик. мебинӣ, кӯҳҳо онҳоеро даъват мекунанд ки дилашон чун кӯҳҳо бузург аст. дар чунин ҳавои олӣ ҳамаи зеботарин қуллаҳои ҳаштҳазораи дунё дида мешаванд. ин ҷо гӯё бурҷи кӯҳҳои баландтарин аст. Владимир. ин Владимир аст. мо ҳамагон ба қуллаи Меро бо муваффақият баромадем. пас аз чанд дақиқа мо ба пас бармегардем. ҳама истодан, ҳоло ба поён меравем. хайр, то дидори зуд. вақте ба пойгоҳи асосӣ расидем, дидем ки қисми зиёди гурӯҳ мисли лимӯ фишурда шудааст. тамоман хаста, вале пас аз соате ҳама барои боз ҳам ба поён фаромадан омода буданд. аввал мо аз Кхара то Лукла бо шархбол парвоз кардем. бо борҳо рӯи зону меравем
ва ҳамон рӯз боз бо ҳаво бахтамон омад кард. кӯҳҳо ҳамоно ба мо меҳрубон буданд. дар ҳамон рӯз аз Лукла ба Катманду бо ҳавопаймо парвоз кардем. акнун аниқ хароб мешавем. ин лаззати нотакрор аст. ман ба ҳама маслиҳат медиҳам ки ҳатман ба Непал биёянд, барои он ки нерӯи ҳақиқии кӯҳҳои Ҳимолой ва ин нерӯи аҷибу бузургро эҳсос кунанд.